бозори марказии шаҳри Турсунзода аз ҷиҳати масоҳат яке аз бозорҳои калонтарин дар водии Ҳисор ба ҳисоб рафта, наздики 2000 нафар сокинон дар ин ҷо фаъолияти соҳибкорӣ доранд. аз ин бозор аҳолии ноҳияҳои Шаҳринаву Ҳисор ва Душанбе низ маҳсулоти ниёзи аввалияро харидорӣ менамоянд. дуруст аст ки боло рафтани нархи маҳсулоти ниёзи мардум баъзан аз ҷониби худи харидорон ба амал меояд. яъне ҳар қадаре ки мизоҷон талабот ба маҳсулот доранд, савдогарон бо истифода аз имконият ба таври сунъӣ нархро боло мебардоранд. аммо роҳҳои паст кардани нархи маҳсулот дар ҳолати танзими дуруст имконпазир аст. аз тарафи ҷамъияти матлуботи шаҳри Турсунзода ба хотири паст кардани нархи маҳсулот гӯшаи деҳқон таъсис дода шудааст. раиси ҷамъияти матлубот ба номи Вафои шаҳри Турсунзода барои таъмин ва иҷрои нақшаи барномаи буҷетӣ дар соли 2015 ба як қатор дастовардҳо ноил гардид. дар соли ҷорӣ ҳамаи нақшаҳои барномаи буҷетиро барзиёд иҷро намуд. имсол дар бозори марказӣ ба маблағи 200 000 сомон барои савдогарон мағозаҳоро таъмир кардем ва якчанд сохтмонҳоро ба анҷом расондем. масъулини бозор қайд менамояд ки тӯли чанд соли охир аз тарафи ҷамъияти матлуботи шаҳри Турсунзода барои беҳтар намудани шароити хариду фурӯши соҳибкорон тамоми растаҳоро пурра ба таври замонавӣ сохта ба истифода доданд. шифтаи маркази бозор бошад пурра аз нав карда шудааст. барои деҳқононе ки худ дорои заминҳои корам ҳастанду маҳсулоти кишоварзии худро ба бозор мебароранд, то ин дам дар бозори марказии шаҳри Турсунзода шароити хуб вуҷуд надошт. маъмурияти бозор тасмим гирифт ки дар як гӯшаи бозор барои 200 нафар ҷойи фурӯши маҳсулоти кишоварзии деҳқон сохта ба истифода диҳад. ин гӯшаи бозор пурра болопӯш гардида, айни ҳол деҳқон дар шароити хуб тоза аз обу борон маҳсулотҳои худро ба фурӯш монданд. акн нависо барои чӣ сохта шудааст ки барои мардум барои зимистон барои борону барф эмин додашта. зиёда аз 200 ҷо барои деҳқонон шароит муайё кардем. нақшҳо ҳастааст ки мисол навис карда шавад, боқӣ мондаша барои деҳқон шароит муайё кард. ба хазинаи давлат зиёда аз 1 300 000 сомон андоз пардохт намудем. ҷамъияти матлуботи шаҳри Турсунзода дар бозори марказӣ боз сохтмони чандин дукону растаҳоро ба нақша гирифтааст, ки ҳамаи он дар арафаи анҷомёбист. ният дорад рӯзҳои наздик ба истифода супорида боз чандин нафаронро соҳиби ҷойи нави корӣ гардонад. ҳамчунин ҷамъияти мазкур дар мавсими ҷамъоварии сабзавот, пиёзу картошка, аз саҳрои хоҷагиҳои коллектививу фермерӣ, кооперативҳои истеҳсолии шаҳру ноҳияҳои кишвар ва ангишту ҳезумро барои гузарондани фасли сармо захира намудааст. мақсади асосии кишоварзони шаҳри Турсунзода нигоҳ доштан ва устувор намудани истиқлолияти озуқавории кишвар аст. зеро имрӯз бояд аз заминҳое ки обиву лармӣ вобаста карда шудааст самаранок истифода бурда истеҳсоли маҳсулотро афзун намоянд. аз ин рӯ маъмурияти бозор кӯшиш менамояд ки барои деҳқонону соҳибкорон ва харидорон шароити хуби хариду фурӯшро фароҳам орад.